салом алейкум дӯстони азиз, субҳи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. иҷа моро бинед, соат 9 саҳария, берун минуси 49 градуса, меброи шох мешавад. шумо чӣ хелен дӯстони азиз? фарзандотон, саломатиётон, хонабудагиётон ҳама каса хубен, созен? нависен дар комментария ба чӣ корҳо машғул ҳастен, чун ҳар вақта ман ба сари шир рафтестам, дастом шох кунад. магазин омадам, аввал 2 кило шакар гирам, ба рафта вай кунам, шира гирам. шакар гирифтам, ай магазин биромадам. ҳамихе бовар нехнака ҳама барачаакума хона овардам. шав дар як хонаи Аделна барои ранги погри картошка пиёз мондагием, да ҳамуҷа мондем. шона интереснигиш да ҳами буд ки беочашон ки ҳастанд, най да яканули амоҳа нестан, 7-ан 8-ан овардемшон. ҳами чанд боре ки гирия авай мекунанд, дод мезананд, духтари ма ай хош парида мехезаю. дар ки ҷоям гуфта ҳадари хона равои кунию рафтанӣ метавад ки кӯмакешон бурам. шави дароз мо анам хали тӯй доштем. қати духтарам ази камтар имрӯз ваъда додагиянд ки минуси 31 мешавад, баъд минуси 28. ба мебарамшона пеши очашон ки хеле хунукӣ дай қазобе ки кашидем шох мешаванд, во мебурам. барои ана ҳами шав мо қати барачаҳомон тӯй доштем. ина хонаҳои мо, ина инҷа ман шир мегирам. ҳамсояри парума ази 3 литр шир мегирам, рафта барачаҳоро шир медиҳам. қати бачаҳои худам шири асалшон кунам. ана мехай дӯстони азиз, бо мо бимонед. дӯстони азиз, ман хостам камтар хонума кунам абеда. ай аввалаш нишон дидем ки ман чӣ хел мекунам хонумара. камакак об гирифтам, оби широ гарма, камакак намак андохтам, як дона тухм андохтам. ана мо хали хамирша тайёр кардестам. кӯдакон беҳад нағз мебинанд, корум беҳад бисёр буд, хостам манту кунам. гуфтам ҳами хонумарам да манту монандай ва хонума бо тестаракай корш. ва имрӯз духовкаам сӯхт, хабари нохуш. барои ҳами нонум камтар буд, хостам ягон чизи анам хали вай кунам, хамирӣ кунам ки кӯдако сер кунанд бе нон. мо хлеби магазина мехӯрем, беҳад редка мехӯрем, уқа нағз намебинем. ина мехай дӯстони азиз, ба иҷози ман хамирма мегирам, вай мекунам. фаршма уже тайёр кардам. фаршимда вай андохтам, камтар гӯшта, камтар пиёза реза кардам. ҳами хамира бисёриҳо да ҳами видеоҳошон ба перчаткӣ мекунанд. рости гап ман хиёл мекунам ки ҳами перчаткира духтуро бисёр истифода мебаранд. барои духтуро ҳай хиёл мекунам ки ҳамихе бе перчатки хушрӯ вай кунӣ. барои ҳамиқа ман ҳамаи чизмам хе ба даст мекунам. ҳами хамирам хиёл мекунам даста бисёр нағз мебинад. чанд қай ки ҳами хамира вай кардӣ хушрӯ ба ҳами даст ки хеле дӣ, ҳамун зуволатам хушрӯ мебиёяд. ина мехай дӯстони азиз, 2 зуволачаи майда гирифтам. васаи мода оиламон бисёр нестем. ина гӯшту пиёзма майда кардам. ана кози приправаҳоша меандозам. камакак намак андохтам, камакак зира андохтам, камакаки дигар райҳони қоқ андохтам.
вай андохтам, камакак мурч андохтама, ам хали хмели сунели и майдакадаги тухми ваяй гашнич анам хали андохтаму, камакак пиёзи қоқкадаги андохтам. Ҳамаша якҷоя када ишам ба ҳами дастам тоҷикона якҷояш кардам. дар инҷа ки зувола ма тинук мекунам. Ма тахтаву ухлоқ надорам. Мехай дар болои усталам тинук мекунам. Противин дорам. Дар противин хиёл кардам ки неудобнитара кай ма дар ҳами устол омӯхта шидагиам. Дар ҳами тинук кардам вай ма зуволама ози тинуки хушрӯ мекунам. Ҳами узурое ки гулое ки дар ҳами устол ман дар ҳами вай мебиёянд. Мебини ами зуволаи тинуккадагӣ ҳамо гулора ки бинӣ ба бас мекунам вай кунира. Тинук кунира вай ухлоқ ма муқа дарози бад нестай май даҳакай барои муқа зуволаома май даг мегирам. Ман тупазак мам калон нестай. Ман тупазак мам май даҳакай. Барои муқа хостам ки ҳамихе майдаг ба ҳам удобнияй. Баъд дар бораи ҳами ситаи ордбезак хостам камтар гап занам. Вақте ки ҳами магазин сита мегирен хушрӯ аҳамият диен ки ҳами бисёриш дастувориш ки ҳамихе вай мекунӣ орда мебезӣ ҳаваё вайронанд. Ман аҳамият надода гирифтам. ҳами 2 рӯз баъд уже ҳами худаш ҳами рӯзи якум ку безе буд оста оста вай шуд. Ҳама болтакош биромада намешава. Мегӣ орда бибезӣ намешава. Вайрон шудагӣ. Хай ноилоҷ чикор кунем акамагарам ҳамихе истифода барем. Дасташ шумо ки гирифтен ҳами дасташа хушрӯ аҳамият дода бахарен. Ина мехай дӯстони азиз. Шумо чӣ хеле мекунен хонумара дар вай нависен дар комментария. Ягон хатогиҳо дошта бошам нависен бисёр хурсанд мешавам. Намехай дӯстони азиз катибачаҷонам сурара азиёт кардестем ҳамихе азоб кашидестем бовар кунен забонаш намепеча ҳе гуфта наметона ҳами бисмиллаҳи роҳмани роҳима гуфта наметона ба зур мега ҳамихел аҳд кардагием кати дадаш ки то соли нава гуфт 10 та азиёт куна сюрпризтон мекунам. Намедонам аколи сюрпризиш чияй. Мо вай кардем 16 та азиёт кардем. Оятал курсира нимша азиёт кардем. Манам хали кор борода машғулем дар хона. Аялав пасуда шушта аялав катибачаҷоном суроҳоро такрор мекунем. Дар вақти авқоткунӣ айхе бисёр вақт дар берунам гӯспанд қаҳкунӣ бо духтар майдай вая авқоти айқибаш давидан хутон медонед занҳо ки чихе кӯдаки майда қатӣ хеле коро қинай. Хема вақте надорам ки адер нашишта катибачам вай кунам сура азиёт кунам. Вақти ами корумда ҳама вақт чиз мекунам сура мегем. Инами хел суоламам қариб тинук шид. Ами орде ки мегирем дар дураш ранг крошкачаи куллаи зардак дора. Намедонам ваё чиям. Бехта гирифтаистам шона некин мумкин қатӣ ҳавай истифода барӣ. Неки ма ваёша бехта гирифтаистама. Ваяй вақте ки зуволаи тинук мекунӣ мебинӣ ки мақсад ҳами хамир уже буш ранги бӯи випичка мекуна. Бӯи ягон торта мепазӣ хеле мекуна. Ина бина чихе вай ҳамо гулои устолум маълумай дар ҳами чизам. Манам хали рӯған вай мекунам мерезима. Шоткачаам дорам ростига ба шотка мада неудобния ба ҳами дастам ози мешакумаш хушрӯ када ҳама ҷоша асоби нами лавакоша лавлавои
این نمیخه دوستانی عزیز ازی هم جوش دوای میکنم یک خیل قدر تنک میکنم از ولای کلونی ما ای دتا خانم میکنم چخاله که گفتم لیستم مایده هکی بدن برای همیقه یک تا کلون که کنی خشرو نمیپزه ایرای ما باینش دتا میکنم ازی پیچونده خیلی کنی بای میبیا خشرو تنکه که خشرو میبیا додим гизволама вай мекунам ҳамун якта мекунам вайша майдатарак специально гирифтма а иша калонтарак гирифта будам ина мехел ана киёра бо болоошона хушрӯа када рухан мемолема листорам рухан мемолем баъд ханумора да листо мегирам эхе ҳам хушрӯ мепаза ва ҳам хушрӯ меоя эхе ғавси бачам ба фикри ма ки хушрӯ намебиёя дӯстони азиз ина хонумоҳои ма тайёр шуд мардакам саросемаҳанд ина мехе хучкати камтар компот тайёр кардам ина мехе кадоми хурдеста боша иштиёи таом дӯстони азиз иҷа шавҳарам камтар харид карда оварданд ай пешихчон харид карда оварданд ман ҳечиам нагуфта будам инам хали мевагиё гирифтиянд хай себои калон калони хушрӯ гирифтиянд кӯдакода ҳама вақт мевагӣ бояд боша ба фикри ма хай себои калон калони хушрӯ гирифтиянд мандарин гирифтиянд банан гирифтиянд хали оби анор гирифтиянд мо фақат дами мегирем ода маҳқулай баъд вай гирифтиянд хурмои ҳаҷӣ гирифтиянд ду намуд як намудаш камтар майдаая иш ба фикрам камтар майдаая а дигариш камтар калонтаракай намедонам ай и калонтаракш ба фикрам як 3 кило гирифтагиянд ай вайш 5 кило амтарията курасана гирифтиянд духтарчам хушрӯ мехӯрад анам хали вай гирифтиянд чойқоқ гирифтиянд якум борай намедонам оли чӣ хели чоя якум бор ай хели чой мо гирифтаистем ам хали шоколад беҳад шоколади ба маззаи дарунаш орех дорад хали донаи зардолу чормағз баъд якчандтам хали пачкои тухм гирифтиянд тухмои калон калони хушрӯай анами вай айми пачкоҳо гирен шумоям баъд хали дута шоколад гирифтиянд якта клубничный якта миндальный гирифтиянд инам хали бо вай гирифтиянд анам хали шоколад барои бачаҳома ду пачка гирифтиянд дадураш крошкачаи вай дора клубника дора кӯдако хушрӯ мехӯранд маззашам беҳад ранги шоколади настоящие баъд хали дута вай гирифтиянд мини бисквитни рулет гирифтиянд ва шавҳари ман худаш ами вафлики лимония беҳад нағз мебинанд ами бисёр гирифтиянд баъд ами орде ки гуфтам дарунаш крошкачаи вай дора зардак дора беҳад орди зарди хушрӯай ами вақти хамиркунида уже бӯи торти пухтагӣ мекунад ман хали сабзиҳои фасон фасон гирифтиянд ва нахӯд гирифтиянд барои авқото инам хали нахӯдо гирифтиянд тар мекунем беҳад калон калони хушрӯ мешавад ба вай луби сафед гирифтиянд инам хали лубиҳои сафед гирифтиянд луби сурхам гирифтиянд ами лубие ки гирифте калон калонша гирем маъидаш уқа хушрӯ намепазад баъд хали мош гирифтиянд мош шӯрбаи ман худам нағз мебинам инами хе дӯстони азиз донагӣ ҳам хали барои авқотои сиёқӣ мо бисёр истифода мебарем чанд қашид рости гап тамом шудагӣ буд
барам қа бисёр гирифтиян. Баба гирифтиян бо якта чой, яктам хали чой гирифтияна. Ва тамом дӯстони азиз, имрӯза хариди мо инами қа шавҳарам оварда гамеш хай шавба навор гирифтам кам торикида камтар торикай вай видео ба фикрам. Имрӯза хариди мо инами дӯстони азиз. Иҷама вай кардам, оши бурида тайёр кардам. Қати вай донаги уже ипагаҳшай. Бина чӣ хел хушрӯ омадай. Вай любиёам хел пухтиян ки кайфидиян камтар салати лимони ҳами оши буридаю оштам хали салатои лимонӣ мекунам. Ба дута нуни калон калон пухтам. Иҷа ҳоли духовкаам соз буд. Инами хали нон пухтама. Мо обед мекунем, вай мекунем, обед мекунем. Ҳамаша тайёр кардам. Анака бурда дар хона мепартом. Дар устал неудобне кати кӯдако. Ҳама вақт дар хона мо вай мекунам. Бурда дастархон мепартом. Ҳамамон сар ҷамъа шита мехӯрем. Устолда духтарам намебина, гизалагӣ мекуна. Бачаҳом телакунак мекунанд, якҷо намешинанд. Ҳамин хел мода неудобняй дар устал. Инами хел дӯстони азиз, кадоме хурдеса боша иштиёи таом, одам иштиёи таом. Ҷа хостам камтарак зелинома нишон диҳам. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошен. Дӯстони азиз, ма дар иҷа камтаракам хали оши угроӣ, кати нахуту лӯбию анам хали ҳамаи чи андохтам хали тайёр кардам. Камтарак салат кардам, лимон ма фақат медозум. Ина ҷурғод. Мо обед мекунем. Дутам хали нонои калон калон пухтам. Ин чӣ хел мулоимакай. кадоме хурдеса боша иштиёи таом. Дӯстони азиз, дар канали Мавзуна конкурс рафтеста, ҳатман даромада дастгирӣ кунед мора. Беҳад миннатдор мешавем. Боқӣ то видеои оянда сарбаланду хонаобод бошед.